салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТГ. салому алайкум дӯстони азиз, ман имрӯз шаҳри бохтар Қурғонтепа омадем. Холӣ наравем гуфтаем инҷода як реклама буде, ҳамна съёмка кардем буд чатка инҷода чизи боша ҳама чиз инҷода нависаге бо чӣ мефурӯша инҷода заводиш буда, заводиш маҳкам буда, ҳеч ка набаромад съёмка мекунем гуфтем. ина дӯстони азиз пеши вокзал да ина калодис ҳам аст ба фикрам ина номериш хати нависага номериш та занг мезанед 97 75 10 75 93 507 13 13 номерашон буда. ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Бохтар, кӯчаи Кайхонавардон. инам хеле нависага заводаш